Ассалому алейкум бардороҷон ва бардорои подписчикои топ мошино макаса созен хубен зинда сарбаланд бошен широи надр омадан барба лайкора бизанен кадоме да чӣ намуд мошин мақбула бизатина дар комментария бинависа худу хоҳад бозори оянда ба навор мегирем широи нар чанд қа дастгирии зиёд чо ҳамон қас таратса мекунем мошини нархои дастас партоем ҳазор раҳмат ва диққататон рафтем навори мошин бозори шаҳри шанбера тамошо мекунем. Ассалому алейкум бардороҷон ва бардорои подписчикои топ мошино ва топ мошино 01 ҳама каса созен хубе умедворум зиндаву сарбаланден широи нар бисёри подписчико ҳана ба рости ҳами ана обуначиҳои мо бисёрош балечкои сечкаанд сечкара тамошо кунед бисёри бардоро баъд хоҳиш мекарданд дазе дар WhatsApp дар любой ки дар тамос биромадагианд ки ака ҳатман ягон сечкаи зури 100,000 сиёмка кунед ина бародаро сечкаи бақагиш солона ҳуҷҷат солона тонировка утилизатсияш кардаги тавр ба на дискачои 210 кузов комплектация машин элеганза автомата объем мотор 2.8 айчем ай 2.4 дигав 2.3 2.4 бардоро 2.8 диш зурай ҳами объем 2.8 тамом дига асталниш ки хаёл мекунем ки ба 2.8 ду намебура бардоро марамад як гирд чарх мезанем бардоро шумо фақат лайкора бизанем бидроим подписатсия кунем мошинои нархои дастас мепарто нигоҳ кунем бардорои ҷон ҳана мошинои нархои дастас қати партесем байнда ягон то ягон та ним та мақсад партоем бардоро қимат ҳам боша қимати беҳимат мепарам қадри қомати мошина нигоҳ кунем чӣ хел қомат баланди хушрӯй любой устода любой намуд тайёра мошин ба дилпури устодтон қати бигирем бибин марамаз нигоҳ кунем ҳолати ҳана багаша тамошо мекунем бардоро ҷои пусидагиёша ёки ҷои чизоша дора ё надора марҳамат атсекои қафош марҳамат ҳолати тараф нигоҳ кунед кузуфа пачкагиша бардоро мошин топ тозаи хели састани редки меғалта бардоро мошин бензини холия газ омадаги неста аккумулятори пачка иҷо пусидаги неста дазе вообще просто кам хали зарчаш дега як моҳи каш мекарда кам меовард бо беҳтарини беҳтарин мешид чашко ягон унҷош кафидагии варид хели гап хабар надора бардоро марҳамат як ҳолати тарафша мебинем бардоро марҳамат ҳолати апшикои пеш дари қафо мебел салон дари қафо электропакет гап хабараш соз бардоро комплектация элеган чихолакои нави хушрӯ кашдаги потолокш аликантара бо бардоро мегзарем бо бесключҳои доступ дошта бардоро бинед марҳамат апшикои пеш рула диден анатомияи бардоро фигура дора анатомически рул мегандира марҳамат оз як ҳолати ана комплектациёшуно мебинем нигоҳ кунед 4 дараш электропакетай коробкаш боша автомат D плюсай бардоро обогрев сидани асер блокировка дор понижени любой чи гап хабараш соз бардоро кондиционердор бо ченҷер дошта нигоҳ кунед ченҷерош мошини салонш на самом деле тоза потолок матолок ҳамаш тоза рулшам зинда ин рулоро акхичон мекунам хуҷанда мекунам бардоро хулас бо мошинча заводид кор кардеса пробегша бинем бардоро ҷон бениҳоят кам гаштаги 198,000 бардоро бисёр ё қариб 30,000 зиёд гаштагиам бардоро марҳамат як ҳолати моторша мебинем бардоро биё ака капоча кишо мошин хулас заводид кор кардеса бардоро моторша хай бачоя овшапа кардан тайёри агар мешудам мевардан бо зури бад мешин мошин айпеш зур кор кардеса мотор коркуниш чотка серавно бардоро ҷон ҳана овоза телефон пеш мекашад чанқ агар дуршам бигирӣ саратса мекунам мошин мақсад овоза пеш мекашад фартуки пеш нозада ҳама заводскои то пластмассо атсеко ҳама чиз ҷош дай бардоро нигоҳ кунем бардоро ҳама стойкои ланҷрон чашкош баъд бисёри сечко иними территориёшон мепусам бардоро пусидаги мекафам мақсад а яка пусидаги надора кузов зиндаи бадай бардоро нигоҳ кунед чашко варид нест хулас мошинча яка зиндаи нарс боша бардоро ҷон 99,000 сомон боз муомила мешава рақамош аз зери навор дамёно ҳатман занг зане аз канали мо муроҷиат кунед варианти алиш нест пули нақ ҳазор раҳмат барои диққататон зиндаву сарбаланд бошед рафтем навора нагзаронда то охира тамошо мекунем раҳмат бардоро ҷон боз як мошинчаи навбатӣ боз як бизнеси тайёр бардоро ана эвакуатори веко векоай экоям хеле хулас ном дорад знакш нест бардоро и веко будай номуш бардоро нархи дастасай нархи арзандаи бардоро як нарх мепартоем бардоро варианти алиш нест пули нақтай хулас мошинча бизнеси тайёрай бардоро ана нигоҳ кунед як гирд чарх мезанед соч 2000 будака соз бардоро ҷон 2000 самиглай мотор коробкаш 100% бардоро хулас мошинча нар дастрасай як нархи гуфти гапо опелеш мепартоем чиста барои подписчикои топ мошино рӯзушда ҳеҷ гуфти гапо кор накунем мо ёки моҳушда агар итоги амоҳаша гуфти гапо кор накунем бардоро ҷон ҳеҷ мурдашда 9-10 ҳазор сомон фақат
тоза пули зинда ҳамира хича кор мекунед. Маромад як ҳолати салон ша бинем хеле мошини солаш камтар кӯна ине ки меҳнатия кор мекуна бардаро. Коробка механик ана биё капо чаварду рака. Маромад як ҳолати мотор ша бинем бардаро. биё ака капо чаварду. Хулас ҳама чиш кардаги тайёр бардаро. Толибиётка ҳама чиш задагия фақат тайёра ҳай мекуне нами гуфти гапҳо ин мошинара ки дига хушругишам ба фикрам ки нигоҳ намекуна. Сами главни ҳамин нигоҳкунии мотор коробка рафтанаш сами главни ном битам бардаро. Маромад як ҳолати пеша тамошо мекунем. Маромад ҳолати фартуки пеш нозада мошин задаги чапашдаги хеле нест. Абиё мотор 2.7 дизел 2.7 яка 2.8 дизел бардаро. Я турбина яка наш боша бардароҷон 59000 сомон боз муомила мешава. Рақамо зери наварда ҳаста ҳатман зан аз канали мо муроҷиат кунед. Худо хоҳад нархи дастас қати гирифта меравем бардаро. лайкора бизанед подписатсара фаромӯш накунед. Маҳмад бардароҷон боз як мошинчаи навбати BMW E90 бардароҷон пишакча лақаби пишакча қати нархи дастрасай бардаро кадом успет куна ош шава ай нарх гуфтагим хали нархон нест бардаро чиста барои подписчикои то мошиное. Соли 2006 ё 8 2007 сол бардаро. Маромад як гирдичарх мезане. Маромад ҳолаи тараф бампери қафо партроника я партроникаш набуда мошин кам беш кор додане ки нархи дастраса кадом успет куна ош шава. Маромад як ҳолати салон ша бинем. Дарои қафо электропакет мебел салон салон кожни салон бардаро потолокш тоза. 4 дар электро блокировка дар тарафа мултирул коробкаш боша автомат тимболи гап хабар сохт дузони климат контрол обогрев сидени блокировка дар педалой эми қати скаменко лифт нархи дастрас мепартонем кадом успет куна ошава биё капо чаварду рака пластмассои ҳана бампери пеш эмиай бардаро пластмассои му галагеноша мепартонем хушру мешава. Маромад бардаро як ҳолати моторча шамидем абиё мотор тимболи д марҳамат ҳолати фартуки пешоша нозада абиё мотор д яванусаб даё. Хулас нархи дастас нарх боша 59000 сомон боз муомила боша сума гирифти бача давида омади биё рақамо табугу 105 33 61 маромад рақамо зер навода ҳатман занзен аз канали мо муроҷиат кунед. Бардароҷон ҳана баъзе бардаро бениҳоят хоҳиш кардан Lexus шава навори оянда RX-о ина як тане ду тамон мемонем бардаро а як бардар монем мошинаи бисёр дура мақсад бо занг мезанем мепурсем. Хулас Lexus RX 7 мо танировка 7 мо ҳуҷҷат дура бардаро солиш боша 2008 сол сафедча 2009 сиёш боша як соли ровна танировка як соли ровна ҳуҷҷат утилизатсия. Маромад як гирди чарх мезанем бардаро амива телфар дура бардаро мошина вагона мегумоқи гаштагиан. Маромад ҳолати қафош мошина рестайлингам бардаро мошина тоза хай бардаро мошина навес хатма медонем бардаро тоза медуруран дига ҳоҷат ба таърифи гапчакини нест. Маромад ҳолати салон мошина Америка дарои қафо мебел салон скаменко кожа потолок тоза клёнка печка дар мондагӣ 4 дар электро памят сидени блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат скаменка чош лифт бардаро винкоча на качестватуна бардаро ҷон баланд кунем ана винкоча зада баъд дилпурӣ омада бинем. биё капо чакшо ака. Маромад як ҳолати мотор шамидем бардаро. Маромад абиё мотор 7.6 цилиндра бардарои ҷон. Маромад фартуки пешош тозаш нозада. Мегзарем ба мошинчаи навбатии димаш бардаро. Иш боша 2009 сол Америка 11 мо танировка ҳуҷҷат утилизатсия. Нархои ҳарча як монем ака. Маромад гиди чамонани неш калошсои вариант бисёре бардаро ина занг занед ду вариантан. Маромад ҳолати қафош. Маромад ҳолати тараф. Дарои қафо электропакет мебел салон салон светли салон потолокш тоза кожни салон нам бардаро тана шиша краска талаб нест 4 дар электро памят сидени хулас каменка чош лифта ина винкоди ишам бардаро ҷон бинем бардаро. Маромад ду тарафа мултирул коробка автомат хай гап хабараш соз бардаро мошинчаҳои тайёрам бардаро бо омада апеш нарх наво мекунем. Капот чик шода ака. Маромад абиё мотор 7.6 цилиндра ишан фартуки пеш нозада винкоч ҳамезани калкиҷош нозада меброра ака тоза меброра на
хулас наршон боша 135000 сомонӣ боз муомила мешавад. Рақамот ҳам мегӯ ака 787 10 4 марама рақамот зер навдад. Ман занг канали мо муроҷиат кунед.